Дӯстон, салому алайкум. Рӯзи ҳамагитон бохайр бошад. Имрӯза видео дар бораи мошинкаҳо мешавад, яъне ки кадом намуди мошинкаҳо ҳастанд ва нарх навошон чӣ хел аст ва дар комплектшон чию чӣ доранд. Агар ки нияти харидани мошинкаро дошта бошед, видеоро то охира тамошо кунед. Максимали 5-7 дақиқа мешавад ва худо хоҳад дар давоми видео ҳама намуди мошинкаҳоро ҳаракат мекунем, шумо дар нишон бидем. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Россияро дорем. Метавонед ки бемалол рақамҳое ки дар рӯи экран дестен, ҳамин рақамҳода ватсапа муроҷиат кунед. Пример, мошинка нишон дестам, мошинка маъқултон шид, ҳамун видеоро пауза кунед, скриншот карда рақамҳое ки дар экран дестен ватсапша партоен, ҳатман нарх навоша шумода гап мезанам ва дар видео худам нарша гаптон мезанам. Ва маъқул донишид дастсафка хоҳед. Дастсафка агар магазин омадан хоҳед, метавонед биёед дар магазин худтон харидорӣ карда агиред телефонҳоро ёки мошинкаҳоро. Ва чӣ хел кунем? Инҷа мошинкаҳо чию чӣ дорем? Ина ҳам мошинкаҳоро нигоҳ кунед, чанд намуда. Ини мошинка боша мошинкаи универсальни мегӯянд ира. Ва нигоҳ кунед, ина мошинкаи универсальни. Инҷа настройка регулировкаша дестен чӣ хели ай. Инҷа полни регулировка мешавад. Ва ина насадкаша нигоҳ кунед. Ман насадкаша як бор гиром. Так. Ина насадкаша иваз ку. Ва инҷа нигоҳ кунед, насадкаша мешавад ки иваз кунӣ. Ина сини қафо ҳам мешавад кашида мегириша. Ва ини насадкаша настройка мекунӣ бо ира. Ними хел. Ва дар комплекташа чӣ дорад? Равған, шотка, шона дорад, зарямунак дорад. Зарямунак яъне чи блок надоштай ва нархи мошинкаи мо бошад 1600 рубл. Ва ними хел мошинкаи VGR 925. Агар ки ҳам мошинка маъқул дошта бошад, рақамҳое ки дар рӯи экран дестем ватсапша муроҷиат кунед, ҳатман шумода равон мекунад. Ва фикри настройкаш нигоҳед чихи необычный, нигоҳ ки насадкаша бин, насадка худаш мебурояд. Ва дигар мошинкаҳои тримери майдакор нишон медиҳем. Бинед мошинкаи оригинали VGR як дига бо нархаш 10250 чиста металли будай. Ин инҷа бошад нишон медиҳад зарядаш чанд хел мебарад, чанд процент зарядаш мондагиай. Ва инҷа бошад дар комплектаси насадкои дорад, кантовка барои кантовка чоткай. Ҳама зурш ҷои зарямунакаш бошад Type C. Ва инҷа бо як мошинкачаки дига ки тарифи зури зур, мошинкаи 1D3 гуфтам мошинкаи майда ки батарейкаш калон. Ман худам иминай ҳамин истифода мебарам, қариб ки дар 2 моҳ 3 моҳ як бор зарядаш мемонам рости гап. Ва дар комплектация чӣ дорад? Ҳамаи мошинкаҳое ки майда ёки калон фарқ надорад, зарядник, кабел, шотка дорад ва насадкои хидша дорад ки нархи ин мошинкаи майдак 2200 рублай. Ва инҷа бо мошинкаҳои калон ҳастанд. Ини мошинкаҳои калон мози ҳар якаш яктай ҳаракат ки нишон бидиҳем ва шумо маъқултон шид метавонед ки бемалол нависен, дига намудашам нишонтон медиҳад. Ин мошинка аст, нархиш бошад 2200 рубл. Полни системаи дирниш метавонад чӣ система дорад, чӣ надорад, чӣ хели кор кардистай. Ва инҷа ҳам бо настройка мешавад. Насадкоша метавонед ки настройка кунӣ. И ишо дар комплекташ аст бо насадкои дополнительни дига дорад. Дӯстони чӣ хел мебинед 5-6 тане. Короче 1D 3 4 7 8 дига насадкаи дига пластикӣ дорад. Равған хати зарямунакаш. Ана мошинкаро бузбалагиша нигоҳ кунед, нархаш 2500 рубл будай. Ва бузбалагии мошинка бошад ана ин хел дидесена чихи удар. Ва ҷои зарямунак худаш отдельно ва инҷа ҷои насадка дорад. Инҷа настройка карда мешавад ва хе кнопкаро ки син боло балу чи скорост 2 скорост дорад. Як скоросташ и дуюм скоросташ. Овозаш худаш фарқ кардия? На, як. Нигоҳ кунед, якум скорост, дуюм скорост. Нархи 2500 рубл. Ва инҷа бо мошинкаҳое ҳастанд калоно ҳастанд. Мисол бо ин хели аҳвол шуда, мисол свети гол ҳамон мошинкара ин хел мошинка аст 1800 рубл. Чӣ хел мебинед? Ана 2200. Ана нав мошинка бошад ҳастай индикатор дорад, настройка мешавад, регулировка мешавад 1800 рубл, 1850 рубл ба поставкаш, 1700 рубл ай фирмаи King свети сабзаш. Ва ин ё боша албатта мошинкаҳои универсални ҳам барои риш, ҳам барои муйсар ай 1400-1450 рубл сар мешавад. Ана мошинкаҳое ки дар инҷа шумо дидесен, ини 4 та мошинкаи кабелни, яъне ки кабел доранд. Ва ино бошанд прямо ба заряд не ба ток кор мекунанд. Насадкаҳошон, ҷои регулировкаҳошон ҳамаш нишон додагай. нархи навошон бошад 1200 рубл сар мешавад то 1450-1500 рубл аст бародаро. Ва иҷара бошад мошинкаи универсални чӣ хеле гуфтам 1500 рубл, 2300 рубл, 1500 рубл, 1550 рубл ки ҳама ино дар дохилшон комплектшон насадкаҳои худшон доранд. Ва швея ини хеле чизо ҳастанд. ва шивер гуфтани чи ҳаста, мисол барои тоза кардани риш ҳамин чизо бениҳоят хубай. Масалан риша нулавой мегирад ва нархи бошад
1450 рублай бардори азиз. Ва иҷа комплекту аст 10 ба 1 аст ки нархи 1700 рублай. Ини мехел мошинкаҳо 10 ба 1 ва 2000 рублаш ҳам ин мошинкаҳо ҳастанд. Мошинкаҳои тримерои майдаг барои ришгирӣ 1500 рубл, 1350 рубл сар мешавад. Дарш мехе рафтан мегирад. Чихел ки десин ҳозир тримерои майдаг я бурга иҷа нишонтон метавонем ёкне. Ина тримеран ёки майдаг компактни дита скорост дорад, не як скоростш, не ду скоростш. Майдаг бу ҳама ҷои зуруш ҷои замона ки тайпси мақсад заряни куфта намегарди. Иним хел мегириш истифодаш мебари. Бу иним хел варианту хати ҳам аст металлический полни мақсад заряд нишон метиҳад. Агар ки зарядш кам монда бошад, ана инҷа бошад маргат кадан мегирад. Ҷои замона ки ишам албатта бошад тайпси, нархш бошад 1450 рубл. Бо 1450 рублда ин хели IVGR фирма VGR меганаш чи меган фирма аст. Ин настройка ҷа мекни, ин индикаторш даҷа нишон меда ки чанд фоиз заряд дорад. Ана хел мошинка аст ва ана хел бо мошинка дига мошинка необычный дизайн необычный хати ин хел настройка мешава насадка шайҷа десина насадка блок шайҷа настройка мешава барои бачаҳое ки мисол насадка универсальный мекунанд насадка универсальный десина насадка шиста регировка ва нархи мошинка бошад 1700 рубл будай. И шо якчанд вариантҳои дига аст барои пашмои ёки бигем барои патои палторо тоза кардан виженпиро тоза кардан 700 рубли пат тоза кунак аст иҷада. Ва фен барои бачаҳо мақсад касе ки фен даркор бошад агар хиники пиникида мӯи сар мешавем ба мӯи сари тар бера набурем гуфта фен харидан то мумкин 700 рубл аст 1300 рубл 1800 рубл фено ҳастанд. ин иҷада бошад мошинкаҳоро бӯи кардан мондагием. албатта ина ҳамун дахтага ина гуфтаги ман нишон метим то иҷа чихелиан ина десина якта дутта сетта чорта панҷта хидаш бо насадкои дополнительный дига дахати хидаш дорад. дахтага ин мехе мешавад дахтага ин мешавад мисолда насадкошон иваз шуда меса метавонед ки бемол насадкоша иваз кен ва миёен магазин худо хоҳад проверка карда барои худтон мегирен. иҷа бачаҳо вақт дар хизмат ҳастанд. рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран ҳатман мебиёен худтон бо проверка карда мегирен. агар ки заказ кардан хоҳен метавонед ки бемалол заказам кардан гирен ва фенора ниёкнин фенорам буро овардааст фенорам чихелия ина ниёкнин якта дутта скорост дорад иҷа ина скорост так озия дақиқа бачо так куҷоши хоб ина ниёкин якта дутта иҷа скорост дорад ва иш хати бошад мақсад метавонед ки гарм хунукшин ки нархи ҳамаги 700 рублай ва ин хел насадка дорад бо куҷоши ин хел насадка дига дар комплект бояд дига дорад бемалол заказ кардан то мумкине. рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен ва иҷа албатта авиакас ам дорем авиакаси реал авиа ҳама вақт дар хизмати шумо метавонед ки дар ин рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен рақамҳоро муроҷиат кунед. авиакасир ҳатман дар WhatsApp ҷавоб метиҳад ва билетҳоро ба нархи дастрас шумода дастрас карда метиҳад. ҳамат ки видеоро тамошо кардем ва фикротонро дар комментария нависен. агар ки шумо да кадоми мошинка маъқул шуда бошад WhatsApp да муроҷиат кунед ҳатман шумо да ҷавоб метиҳад. агар нияти омадан дошта бошед магазини мо адресои мо шаҳри Москва метро Бутырская торговый центр Зелёни графики кори мо аз соати 10 саҳар то соати 10 бега ҳамарӯза кор кардан мегирад. магазин бемалол омадан то мумкин аст. магазин ҳама вақт дараш барои шуморо ҳама вақт дари магазин барои шуморо кушода. раҳмат барои видеоро тамошо кардагитон. саломат бошед то дидор.